ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. Навори имрӯзаи мо оиди парвоз кардан аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки шаҳрвандои тоҷике ки дар Россия айни ҳол қарор доранд ва мехоҳанд ки ба ватан бар бигарданд. Ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки айни ҳол аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон омадан бениҳоят осон шудагиай. Чӣ хеле ки маълум буд пештар вақто моҳои август ё ки сентябра дар назар бигирем, агар омадан бениҳоят мушкил буд, ҳафтаҳо моҳҳо дар очирад меистоданд, муҳоҷирон баъдан ба Тоҷикистон омада метонистанд. Вале хушбахтона анамин бо қарори пешниҳодҳо озодона гашта омадани муҳоҷиронро иҷозат доданд ва айни ҳол ба ҳазур метавонанд ки бе ягон монеагӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон бар бигарданд. Вале имрӯзҳо боз дида мешавад ки аз ҷониби шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон, шахсиятҳое ки дар анамун аэропортҳо қарор доранд ё ки сарукор доранд бо коркунои ҳамуҷа, мушкилиҳо дучор шудагиай ба муҳоҷироне ки мехоҳанд ба Тоҷикистон бар бигарданд. яъне ки як гурӯҳ муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург қарор доштанд ва мехостанд ки ба Тоҷикистон биёянд, шикоят карданд. айни ҳол мо нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунед бародарони азиз. Шаҳрвандони Тоҷикистоне ки мехоҳанд аз Екатеринбург ба ватан баргарданд, иддао доранд ки ба фиреби ҳамватанони худ дучор шуданд. онҳо наметавонанд ба ҳамзамон аз амалҳои қалобонаи ҳамватанон азият мекашанд, хабар доданд дар ахборот муҳоҷирон. салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувории Даво мебошад. ширкати Даво ба шумо доруҳои босифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар доруҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории Даво дарёфт созед. Дастафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. суроғаи ширкати Даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории Даво бошед. худи муҳоҷирон ба нашрия шикоят карданд. маълум шуд ки баъзе аз кормандони шуъбаи масъули парвози мусофирон дар ҳавзаи федералии Урал аз ҳамватанони худ маблағи ҳаққи парвозҳои махсуси содиротӣ аз Екатеринбург ба Тоҷикистонро зиёд талаб мекарданд. ҳамзамон муҳоҷиронро барои гузаштан аз ташхиси беморӣ ба назди табиби мушаххас мефиристоданд ва бидуни ташхиси лабораторӣ дар бораи набудани сирояти бемории шахсон ба рӯйхатҳои бозгашт ба Тоҷикистон дохил кардан намешаванд. нархи озмоиш 1440 рубл аст, аммо аз онҳое ки мехоҳанд ба хона парвоз кунанд 2000 рубл ситонида мешаванд. дар бораи он ки расидҳои дар дигар ташкилотҳои тиббӣ гирифташуда ки санҷишашон арзонтар аст, беэътиборанд. муҳоҷирон ҳангоми хариди чиптаҳо аз дафтари кассаи ҳавопаймои Азиатранс 24 мефаҳманд. муҳоҷирон инчунин шикоят мекунанд ки нархи воқеаи чиптаҳои ҳавопаймо 39000 рубл аст, аммо дар дафтари ягона ширкате ки онҳоро харидан мумкин аст, онҳо 44000 рубл арзиш доранд. бо дар назардошти он ки ягон роҳи дигари баргаштан ба ватан вуҷуд надорад, муҳоҷирон маҷбур мешаванд ки бо нархномаи баландкардашуда розӣ шаванд, аз хешовандон ва дӯстонашон қарз гиранд, менависанд дар ахборот шикояти муҳоҷирон. раиси Ассотсиатсияи миллии фарҳангии вилояти Свердловск Фарух Мирзоев қайд кард ки мушкилӣ вуҷуд дорад. ба гуфтаи ӯ қаблан шикоятҳои зиёд аз ҷумла дар бораи гаронии арзиши чиптаҳои ҳавопаймову навбатпоиҳо буданд, аммо ҳоло фурӯши чиптаҳо шаффофтар шудааст. тибқи ҳисобҳои Мирзоев, марзҳо охири моҳи март аввали апрел кушода мешаванд. зимнан имрӯзҳо шумораи бештари одамон ба Екатеринбург парвоз кардан мехоҳанд ки ин тақрибан 80-90 ҳазор муҳоҷир аз Тоҷикистон дар назар гирифта мешавад. яъне ки Фарух Мирзоев, раиси Ассотсиатсияи миллии фарҳангии вилояти Свердловск барои муҳоҷирони меҳнатӣ, яъне намояндаи шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон, чӣ хеле ки қайд кардем, бо тариқи ҳисоботҳои худаш гуфта гузашт ки дар ҳақиқат барои муҳоҷирон
мушкилиҳо дида мешавад барои гарон будани нархи чиптаҳо ё барои ба қаллобӣ дучор шудани муҳоҷирон. Ва як чизи дигаре ба шумо хотиррасон мекунем, ки дар ҳамин нусха ҳозир хонда гузаштем, боз ҳастанд нафарҳое ки дар аэропортҳо шуморо ба доми фиреби худ гирифтор мекунанд. Мисол мегирем, агар нархи барои ҳуҷҷати тиббӣ гирифтан 1440 рубла дар бар мегирад ё ки 1600 рубла. Ва агар ки касе ба шумо мегӯяд мо аз ин нарх дида арзонтар ҳуҷҷатгузоритра торӣ мекунем, яъне ки тра аз тест мегзаронем, бародарони азиз, хоҳиш мекунем ки ба ин гуна фирефтаҳо дода нашавем, чунки аз он нарх арзонтар қабул карда намешавад. Дар ҳолате ки шумо тест меспорем ба шумо квитансия метиҳанд, чектон метиҳанд ва чеки шумо дар ҳоле ки агар фалшивӣ бошад ӯро қабул намекунанд, боз мушкилӣ болои сари худтон мешавад. яъне ки боз қайд кардан мумкин аст ки бо шикояти бархе аз муҳоҷироне ки дар Екатеринбург қарор доранд қайд карданд ки ба қаллобии ҳамватанони худ гирифтор шудагӣ ҳастанд, чунки нархи чиптара хеле гарон фурӯхтаистанд ва аз маҷбуришон муҳоҷирон баъдан харидорӣ мекунанд то ки ба ватан бар бигарданд. Ин буд як хабари имрӯзаи мо. Бо диққат гӯш кунед як бори дига, агар фаҳмидагӣ набошед аз нусхаи хондагимон ё ки аз мафҳумша фаҳмондагимон ба худтон каме ҳам боша як чизи нав меомӯзед. Дар канали Юрист TJ обуна шудана фаромӯш намекунед. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои нав.